Салом дӯстон, дар ин видео мо пишакчаро мехарем ва барои мо пул меорад пишакча. Силка барои скачат кардани барнома дар поёни видео мешавад. Ва инҷа коробкаро мекушоем ва мо дар реклама нишон медиҳад. Реклама ки буд шид, крестик пайдо мешавад, крестика зер мекунем ва реклама маҳкам мешавад ва дар инҷа зер мо айна 9 танга кор кардам. Ва баъди 32 сония бо метавонем реклама тамошо кунем ва пул кор кунем. Ва тарзи дигари пул коркунӣ боша чархтоо мехӯрад ва ба таври автоматӣ мо пул кор мекунем. Плеера зер мекунем ва мо дар реклама нишон медиҳад ва реклама тамом шид. Баъд чарх тоо мехӯрад ва инҷа ба таври автоматӣ чанд қадаре ки бигирем инҷа нархошон нависагиаст. Ва ина ман 8 алмаз буридам ва баъди 17 сония бо метавонем реклама тамошо кунем ва бо танга кор кардан мегирем. Ва дар инҷа боша вақте ки шумо 15 бор реклама тамошо кардед 20 танга мегирем ва ин хеле дига заданиҳое ҳастае ки пул бисёртар кор мекунем. Ва дар инҷа мизнакҳои сабз полне ки пур шид ва пул коркунии шумо ҳам зиёдтар мешавад. Ва дар инҷа боша реклама тамошо мекунем 10 танга ё ки 8 алмаз мегирем ва дар як рӯз 12 мартаба реклама тамошо карда метавонем. Ва дар инҷа боша мо пишакчаҳоро мехарем ва ҳамин пишакчаҳо барои мо пул меоранд. Ва дар инҷа боша аб ҳастае озии маҳдуд шавӣ кардагим ин раундошна якум раунд дуюм раунд. Ва дар инҷа пишакчаҳоро мебурем вақте ки мехарем бо реклама мешавад дар баланси шумо танга гузашта мегирад. Ва пулотонро шумо визра ва зер мекунед ва метавонед пулотонро дар кашлоко бигиред. Ва як бори дига визра ва зер мекунед ва ина дар баланси ман 1739 танга ҳастае. Ва пулотонро метавонед дар ҳамин кашлоко бигиред. Ҳозир ман пайра зер мекунам ва инҷа нишон медиҳад ки чанд қадар пул кор кардагӣ боша метавонед бигиред. Ва ина 10,000 тангаш 7 сент мешавад, 13,000-ш $1, 50,000-ш $4.5, 150,000-ш $14.50 мешавад. Ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.